аз аввали соли ҷорӣ то ҳол гурӯҳҳои кории тоҷикистону қирғизистон дар робита ба ҳалли мушкилоти марз 7 бор мулоқот карданд, вале дар ин муддат миёни онҳо амалан таъину аломатгузории хатти марз сурат нагирифта будааст. бо ин вуҷуд раиси кумитаи замини тоҷикистон мегӯяд, дар гуфтугӯҳо як қатор корҳо ба анҷом расонида шудааст, вале аз шарҳи ҷузъиёти он худдорӣ мекунад. савол ба миён меояд ки 7 маротиба вохӯрдем ва дигар хатти сарҳад муайян карда шуд. дар ҳақиқат дар вақти вохӯриҳо аз ҳарду тараф пешниҳодҳо, таклифҳо оид ба ҳалли масъала, вариантҳое ки ҳалли масъала пешниҳод карда мешавад ва омӯхта мешавад. дар ин ҷо манфиатҳои ҳам тоҷикистон ҳам қирғизистон аст ки бояд ба ҳам ояд. барои ман ин 7 вохӯрӣ ки гузашт, гӯем ки ягон ин албатта дар оянда натиҷаи худаш медиҳад. марзи тоҷикистону қирғизистон аз охири моҳи апрели соли 2021 дар пайи муноқишаҳои хунин бастааст. ду кишвар тақрибан 1000 километр марз доранд. ба гуфтаи мақомоти тоҷик, бештар аз 300 километри он то ҳол аломатгузорӣ нашудааст. гурӯҳҳои кории топографии ҷонибҳо дар қитъаҳо дар сарҳади ноҳияи Спитамин, Диваштиҷ ва Ҷаббор Расулов вилояти Суғ ки бо ноҳияи Лайлаки ҷумҳурии Қирғизистон ҳамсарҳад мебошад, нависаҷоти лоиҳавии гузариши хатти сарҳадии давлатиро бо дарозии умумӣ 101,186 километр анҷом доданд. мо давоми то соли мана 23 ҳамин масоҳата гӯем ки хатти лоиҳавиша кашидем, мувофиқа расидем, протоколҳо ба имзо расида шудааст. таъину нишонагузории марз асосан дар минтақаҳои аҳолинишини ду кишвар мушкил шудааст. аз як тараф хонаҳо ва аз тарафи дигар истифодаи обу чарогоҳ. ҳар ду ҷониб далелҳои худро пешниҳод намуда ба ҳақ буданашон пойфишорӣ доранд. аммо он чӣ мояи нигаронии сокинони деҳаҳои назди марзӣ шудааст, ҷараёни ба гуфтаи онҳо сусти аломатгузории марз аст. баъзе коршиносон тахмин мезананд ки то ҳол миёни ҷонибҳо дар мавриди муайян намудани хатти марз ихтилофҳои зиёде боқӣ мондааст. масъалаҳои ниҳоят дараҷа мушкил мондааст. ҳозир аломатгузорӣ кардан дар кор пеш аз ҳама ҳамон минтақаҳоеро ки ҳамеша дар он ҷо муноқишаҳо рух медоданд ва имрӯз ҷонибҳо як фикри ягона надоранд. фикру ақида, факту рақаме ки аз ҷониби тоҷикистон пешниҳод шудааст, ҷониби қирғизистон қабул надорад. вақте ки қирғизистон андешаи худашро пешниҳод мекунад, тоҷикистон қабул надорад. мақомот мегӯянд кори муайян кардани сарҳад осон набуда, гап дар бораи омӯхтани маҳаллу исботи санадҳо ва манфиатҳои ҳарду тараф аст ки бояд ба ҳам оянд. аломатгузории марз ба яке аз масъалаҳои асосӣ миёни Душанбе ва Бишкек табдил шудааст. солҳост ки дар минтақаҳои муайяннашудаи марз байни сокинон ва низомиён муноқиша сар мезанад.